дар як пешбинии вомбаркҳои давлатӣ ки дар биржаи фондии Люксембург ҷойгирӣ шудааст гуфта мешавад, Тоҷикистон феълан нақшаи пайвастан ба Иттиҳоди иқтисодии Авроосиёро ки Арманистони Беларус, Казоқистон, Қирғизистон ва Русия узви он ҳастанд надорад. Аммо дар идома ҳамчунон гуфта шудааст, Тоҷикистон рушди ин иттиҳодро меомӯзад, пайгирӣ мекунад ва талош дорад муносибати тиҷоратиро бо ҳар кишвари узви он бар асоси равобити дуҷониба тақвият бахшад. Русия аз соли 2014 замони таъсиси Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё Тоҷикистонро барои пайвастан ба он ташвиқ мекунад. ин иттиҳод ки нахуст се кишвар Русия, Беларус ва Казоқистонро дар бар мегирифт, соли 2015 бо пайвастани Арманистон ва Қирғизистон қаламраваш васеътар шуд. Айни чунин ташвиқҳо бори охир аз забони Сергей Лавров, вазири умури хориҷии Русия, садо дод. Лавров рӯзи 20 ноябри имсол дар як суханронӣ дар донишгоҳи Адаи шаҳри Боку, пойтахти Озарбойҷон гуфт, иттиҳод як созмони боз аст ва ҳамеша ҷонибдори пайвастани кишварҳои нав ба узвияти он мебошад. ӯ афзуд, айни замон ба Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё пайвастани Тоҷикистон дар ҳоли баррасист. Тоҷикистон то ба ҳол ба ташвиқҳои Русия барои пайвастан ба Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё бо ибораи кӯтоҳи меомӯзем ва суду зиёнашро ба кишвар месанҷем посух додааст. Барои омӯзиши суду зиёни кишвар аз ворид шудан ба ин созмон Вазорати рушди иқтисод ва савдо машғул аст. Як узви ин комиссияи давлатӣ рӯзи 30 декабр дар суҳбат бо Радиоозодӣ гуфт, таҷрибаи кишварҳои узви ин иттиҳод нишон дод принсипҳои асосии он ки метавонад ба фоидаи кишварҳои узв бошад дар асл риоят намешавад. ӯ гуфт, барои мисол мегӯянд, агар Тоҷикистон ба Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё ворид шавад, муҳоҷирони кории мо дар Русия бе мамнуъият фаъолият мекунанд. Лекин шартномаи ин иттиҳодро хонед, дар он ҷо гуфта мешавад, агар шаҳрванд дар давоми 30 рӯз дар қаламрави кишвари узв кор ёфта шартнома набандад, бояд онҷоро тарк кунад. Яъне боз ҳамон маҳдудият аст. ин ҳам суҳбати мо афзуд барои омӯзиши таҷрибаи кишварҳои узв ва Беларус, Казоқистон ва Қирғизистон сафар доштанд. Тоҷикистон як соли ахир ба таҷрибаи ҳамсояи кишвараш Қирғизистон таваҷҷӯҳ мекунад ки бо Тоҷикистон шароити ҳамсон дорад. Искандар Шаршеров, таҳлилгари умури иқтисодӣ дар Киргизистон ба Радиоозодӣ гуфт, аз пайвастани кишвараш ба Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё 1.5 сол гузашт ва дар ин муддат намешавад гуфт ки бештар суд дидаанд ё зиён. ӯ гуфт, лекин як чиз яқин аст ки Қирғизистон бозори $1 миллиард Чин ва Ҳиндустонро пушти по зада рӯ ба бозори $200 миллион Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё овард. Тиҷорати соҳибкорони мо ки аз Чин матоъ ворид карда либос метӯхтанд касод шуд, чунки меъёри боҷи гумрукии мол аз Чин ба кишвар аз 3% қаблӣ то 12% боло рафт. Шаршеев гуфт, ҳарчанд вазъияти муҳоҷирони кории қирғиз дар Русия каме беҳтар шудааст, буҷети кишвар то 40% даромади қаблиашро аз ҳисоби пардохтҳои гумрукӣ аз даст дод. дар ҳоле ки таҳлилгарон мегӯянд, бо пайвастани Тоҷикистон ба Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё кишвар фоидаи зиёди иқтисодӣ намегирад, як санги бузурге дар тарозуи воридшавам ё нашавами Тоҷикистон муҳоҷиронанд ки аксарият ҷонибдори пайвастани кишвар ба ин созмон мебошанд. Ахиран Оҷонсии байналмилалии таҳқиқоти Евразийский монитор натиҷаҳои назарсанҷиро эълон дошт ки мувофиқи он 69% сокинони Тоҷикистон ҷонибдори пайвастани кишварашон ба ин иттиҳод ҳастанд.